Նավիկ եմ սի, զարբայ սախտ HM Records. Вахте мера сабагуш, овози пианино Миорам ба ёд ма садои дилнишина У хандаи дилфиреб, лабои чубарги себ Қинай гуфтаниш ба реп, у нозакои ба зеб Нишаста такя ба дар, мо байни чор деволда Ёди ишқи бебаҳо мара оварди ҳолда Ки у чаши зарбаи сахте ба майнаи сара Ки дига нахи чаши нохта метонавна мара Зарбаи сахте ба сару хотираша Ай даст дод фаромӯш кад ишқ монаи зарба мара Шикаст дод рӯи рахти хоб Вақте ки ба хид омадай кома мара дид болои сараш дане ки надонист нома мехостум дод бизанам боми беморхона ларза ки хатои ма буд ҳамаш бояд намегзаштум арза намерасидем ба ин рӯз агар мекардум эҳтиёт гармии хуни ҷавонӣ сурати ай ҳад зиёд и модарта и падарат и шапата иш додарат ма ҳаму бераҳме ки ин рӯз ора овард ба сарат кӯшиш ки ба ёд биёрӣ нахо набоша ягон роҳ духтуро ёвен илоча туй доштем мо ба дидим моҳ наҷот битен ишқи мора гирьяву нолаву зора шанси камай мега табиб шояд ки дига наёра ба ёдаш гузашташа чӣ коре ки буд мо кардем ҳамиқа ай даст мо номад ки ура ай даст натем наметонам паст кунам дарду азоби виҷдонма ки ба чӣ бало овардум ёри баробар ба ҷонма мо байни чор девол нишаста зору ҳайронма афсӯс ки дери бачид ай карда пушаймонма суратҳора бин шояд ки чизе ба ёдат зана прогулка шаҳри душанбе кинотеатри ватана кӯшиш ки ба ёд биёри ҳарфи гапои задама ҳар бегаҳ мебарумша ҷое ки кадем садама не ки афсӯс наметона чизе ба ёд биёра даво давом беҳудае меганум дига чӣ чора надорам меҳре гарчи дар дилаш нисбатум кина нест намега дӯстат медорам ҳиссиёти пешина нест намехоҳум бе ту бошум бе ҳамаи чизе кам бошем мегум ай саршинос бишем ай сарошиқи ҳам бошем ай сари навма биём вохӯри гилбукетода не ки дига зарулём не прогулка када пиёда ҳаётмон ранги пештара ширин бе дарди ғам боша хотирум ҷам боша ташвиши дилум кам боша ҳар як нафасум беалам бесӯхтане чӯшам боша ёрам бимона чӯ ёр намефорам ҷурам боша не ки баъди зарба наметонам шинохта чапашид қасри ишқи мо дига намеша сохта мегам ма месӯзим сахт да ёдаш нест орзуҳош чӣ мешава ахириш дилум мега интизор бош